Овардам, вале ин пул пули бисёр аст. Ин қадар пули бисёр бетаваҷҷӯҳ намемонад. Онҳо шубҳа мекунанд. Фикри инро баъд мекунем, хавотир нашав. Бениҳоят зебост. Бениҳоят зебо. Чӣ тавр зур! Худоё, ҳамааш боз хуб шуд. Ӯро бурданд, а, қумандон? Ту Ниҳатро аз дасти сарбозон гирифта наметавонӣ. Ин ғайриимкон аст. Чӣ кор мекунӣ? Бо онҳо ҷанг мекунӣ? Ман боз чизеро фаромӯш кардам. Имрӯз солгарди туямон аст. Бигузор солҳои зиёд ҳамроҳ зиндагӣ кунем. Худоё, 20 рота зери назоратам аст, ҳеҷ мушкил надорам. Аз уҳдаи идораи як духтар намебароям. Агар дар ҳамин соатҳои наздик дастгир накунем, баъдтар корамон мушкилтар мешавад. Ӯро таъқиб хоҳем кард. Ҷанговар. Қисмати навбатиаш фардо соати 19 бо сифати баланди Full HD дар канали